салому алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастед, соҳ саломат ҳастед. моҳи шарифи рамазон қати ҳамата табрик гуфта моҳи пешакиам ид дорем, ина идо қати ҳамата табрик гуфта бародари азиз. аз даргоҳи худованд хоҳонам ки худованд ки ҷое ки бошен сарбаланда хонаобод бошен. баъд бародарое ки аз тоҷикистон мада занг мезанен бародари азиз барои ҷои кор, бародарое ки аз тоҷикистон шумо омаданиен, мақсад кадом вақте ки мефоратон бародаро, мисол пешай омадантон ҳамин номрои ватсапи мара шумо ҳаматон медонен, номрои телефони мара шумо ҳаматон медонен. кадом вақте ки мақсад мешавад ки билета мегире фалон рӯз мепаре, ҳамин ватсапи мада бинависон ё ки пешакиам бинависони вай фарқш неста, любое время аз тоҷикистон ки омаданӣ кишидем бародаро бинависонин бе ягон парво, бе ягон чиз. иншоалло ба ҳамраи худо бародаро дар сумаш 100% гарантӣ барои ҳамин ҷои кор. мақсад корам кори мардакия, ягон чӣ надорад. ҳамин одами коргар да бародаро, барои ҳамин одами коргар як чизае ки кор мекунӣ, барои одами нокора намешава, барои одами коргар кор мекунам. бароям қадар гуфтам бародаро, мақсад аз тоҷикистон бисёр занг мезанен, бисёр чиз мекунен, чӣ хеле кунем, чӣ хеле накунем. ҳеҷ хел накунен. кадом вақте ки ҳамин оманӣ мешавад бародар, любое время, любой секунд метавонӣ ки мада бинависонӣ, марҳамат бихез биё. ай Москва бародаро, Москвае ки барои корда қабул мекунем, ҳолиам вақт ҳаста, мақсад одам гирифта истодем, метавонен любое время, любой секунд, любой момент занг бизанен, мақсад ҳастаи кор, одам гирифта истем, биёин кор кунем. нашоти завод гап мезанем, заводай бародаро, производствои камине бародаро, сангои фасадский санг мегӯра. мо баъзеамон дики каминиш мегем, баъзеамон искусственный каминиш мегем, баъзеамон фасадский каминиш мегем, хелиш мегем. ба ҳамон хотир бародаро инам хеле мақсад заводай времяи кориш аз соати 8 то соати 7 се вақт хрокат метавад, ҷои ховат метавад, документат мекуна, ёш ҳамаш ҳисоби хичай 15 рӯз задишкаҳай, 15 рӯз пас ойликай бародаро, 15 рӯз пас ойликай, то есть рӯзои бозор выходнояй, рӯзои бозор оддихай. мақсад ҳаст бародарое ки ҳамин кор объёма заявкаша мезана соат 4 мезана соат 3 мезана. кадом вақте ки мезани заявката буд мекунӣ бародар, мехези миёй бригада ҳай, мехези миёй ҳаминҷа бародаро ҳастанд. мақсад мо времяша ина мегем аз соати 8 то соати 7 мезананд, соати 6 мезананд, соати 4 мақсад 5 мезананд, буд мекунанд, мехезанд миёянд, намешисанд, миёянд, дам мегиранд, оддих мекунанд. нашоти ойликаш бародаро бисёр мегӯянд барои ойликаш гапза, барои ойликаш гапза. ох ман барои ойликаш бародаро чӣ гап занам, барое ки кор объёма. давайте ман хелтон мегӯм, приблизительно мегӯм бародаро, мақсад приблизительно мегӯм ки ай 40 то 60 ҳазора моҳашта меғалтонӣ, ай 40 то 60 ҳазора мақсад меғалтонӣ, барое ки кор объёмай бародаро. ту мисол мегӯй ки ман коргарам, не ки миёй может сачӯкӣ кунӣ, может ягон чиз кунӣ. бароям қадар инам хеле бародаро барои ойликшани ина гуфтам. барои номерои телефони худам 965 188 6047 бародаро, марҳамат занг бизанен. ба фикрам ки ҳама ҷош фаҳмо ҳай, ҳама ҷоша гуфтем чӣ хел не, ҳама ҷоша фаҳмондем. куҷоеш ки нофаҳмо боша метавонем ки бародаро занг бизанен, мақсад метавонем ки чиз кунен. ма бо ҳама тарафа мефаҳмонам. то дар амони аллоҳ бошен, худованд нигаҳбонтон боша. як бори дига моҳи шарифи рамазон қати ид қати ҳамата табрик гуфта, худованд нигаҳбонтон боша.